салом бинандагони гиромӣ ва хуш омадед ба суҳбати имрӯзаи ман. номи ман манӯчери кӯҳистони ва имрӯз мехоҳам дар бораи ба ҳадаф расидан суҳбат бикунам. бисёри нафарон мегӯянд ки мо ба ҳадафи худ нарасидем, нороҳат мешаванд, аз нороҳатии худа хароб мекунанд, бигем ки асабои худа хароб мекунанд, ҳамеша фикр мекунанд ки не нашид. аммо ман барои шумо роҳи расидан ба ҳадафа иншоаллоҳ ки нишон медиҳам. аввал бояд ки инсон ҳадафи худа бидонад. аввал донистани ҳадаф аст. дуввум нигоҳ кардан дар замони ҳозира ки оё ту метавонӣ ба ҳамин ҳадафат бирасӣ, ҳадди ақал 50%. вақте ту медонӣ ки 50% ба ҳадафат мерасӣ, дигар фикр ки 100% ба ҳадафат мерасӣ. ба хотири чӣ? ба хотире ки ҳамин 50% тра таҳрик мета, мотиватсият мекуна ки ту ҳаракат кунӣ. вақте ки ту ҳамеша ҳаракат мекунӣ, шояд ягон кас тра бигӯяд ки ин корро наметунӣ, ин корро накун, намешава. аммо вақте ки ту ҳадафат муайян аст, вақте ки ту медонӣ бояд чӣ кор бикунӣ, дигар ҳеҷ ка раҳи тра гирифта наметавона. агар кадмерам кӯшиш кард, гапша гӯш накун, гапи дили хита гӯш кун, чун ту беҳтар медонӣ ки чӣ хел ҳаракат кунӣ. вақте ки инсон медонад ки ҳадафаш чӣ аст ва нигаҳ кард ки ба ҳамин ҳадафаш ҳадди ақал 50% расида метавона, пас бояд шурӯъ кунам ба амал кардан. чӣ тавр мо бояд амал бикунем ки оста оста ба ҳадаф бирасем? аз ҳама муҳим бовар кардан ба ҳадаф аст. вақте шумо бовар дорем ба ҳадафи худ, дигар роҳе нест ки шумо ба ӯ ҳадафтон нарасен. медонем чӣ қадр мардум худшона куштанд ба хотири ба ҳадаф нарасидан, ба мақсад нарасидан, фикр кардан ки ҳамеша ҳамин хел мемонад, зиндагишон бад мешава, рӯз ба рӯз зиндагӣ сахттар мешава, худкушӣ кардан, худшона аз кӯҳ дангал кардан, намефаҳмам, да ов дангал кардан. аммо ту нафаре ки мана ҳозир гӯш мекунӣ, иншоаллоҳ ки ҳеҷ вақт худкушӣ намекунӣ. ту гапи мана ба хубӣ дар сарат ҷо мекунӣ. вақте ки бовар ба ҳадафат пайдо шид, вақте ки боварӣ дорӣ, роҳи осонша бигӯм дига чиай. роҳи осонаш шурӯъ кун кам расидан ба ҳадаф. расидан ба ҳадаф бисёр муҳим аст. агар мо шумо ҳамин рӯз як китоба бихарем, бигем ки ҳамира топгоира мо мехонем, тамом, дига ягон роҳ нест. аммо вақте ки 2-3 соат мехонӣ, хаста мешӣ, дига намефорад ки бихонӣ. дига чанд рӯз ҳамин китоба дар дастат намегирӣ. ҳар чизе ки хондаи ҳамон дар ёдат намемонанд. вақте ки ту ҳамин китоба хариди, ҳар рӯз 10 саҳифа хунди ба фикр ва ба андеша, ҳам ин китоб дар сарат мемонад, ҳам чизе ки хонди дар сарат мемонанд, ҳам ту ҳамин китоба то охирша мехонӣ. вақте ки инсон ҳадаф мемонад ки як китоба то охирша бихона ва ҳамин китоба мехонад то охирша, дига инсон боварӣ кунад ки ҳар ҳадафе ки дар пеш дора ба ҳадафш мерасад. медонед чӣ қадар муҳим аст боварӣ кардан ба худ, боварӣ кардан ба ҳадафи худ? медонед чӣ қадар нафарҳо ба хотире ки ба ҳадафи худ нарасидан, хаста шуданд, зиндагишон пош хӯрд, ҳаётшон хароб шуд? чӣ қадр модарҳо гиристанд ки ба ҳадаф нарасидан, хушҳол нашидан, хушбахт нашидан. аммо ту нафаре ки мана имрӯз гӯш мекунӣ, хуб бидон ки хушбахтии ту дар дасти худат астак. имрӯз шумо медонед дӯстои азиз ки сардиҳо сар шуданд дар тоҷикистон ҳам, дар русия ҳам, дар ҳамаи ҷо. дӯстоне ки ҳамин видеоро то охирша тамошо кардан ё ки мекунанд, хоҳиш мекунам дӯсто, як хоҳиш аз шумо дорам. шояд баъзеҳо чипта хариден, шояд баъзеҳо дар роҳен, охирум бор ҳамин видеоро мебинен ва тоҷикистон мерен, шояд дар тоҷикистон шароити тамошо кардани видеото надошта бошен, шояд дар тоҷикистон шароит набоша ки ҳамин видеоро тамошо кунен. як-ду китоб бихарен. вақте ки 2 китоба хариден, бирен дар хонатон бо фарзандотон як ҷои китоборо бихонен. вақте ки бо фарзандотон ин китоборо хонден, таҳлил карден ва ба ҳадафи кӯчаки худ расиден, ҳамеша бовариро дошта бошен ки ба ҳадафи бузурги худам мерасен. вақте ки инсон ҳамеша аҷала мекунад дар як фикраш, вақте ки инсон ҳамеша аҷала мекунад ки не фақат нарастем, вақте ки шумо ба зону меғалтен, вақте ки ягон кас шуморо мегӯяд ки намешава, вақте ки гирья мекунӣ, вақте ки ягон каса дар барат намебинӣ, фикр мекунӣ тамом, зиндагиту тамом шид. аммо на, чуноне ки бузургон мегӯянд, умед дар охирин лаҳза мемирад. умед
در آخرین لحظه میمیرد. اما نگذارید که امید شما بمیرد دوستا. همه نفرایی که نو در کانال ما هستند، خداوند همه شما را برکت بده و کوشش بکنین که به خاطر رزقتان زیاد شدن سوره الواقعه را یا که گوش کنین یا که بخونین هر روز بعد نماز بامداد. خداوند ما را توفیق نماز خواندن بده. در امان الله دوستا.